Салом алейкум мардум, ма Парвиз аз Нью-Йорк. Амирӯза видеои ман суҳбат бо 5 бародаре ки бо грин карт омадагиянд ва 5 бародар ма саволҳои шумо дар авоми 6 моҳ 8 моҳ ман да саволҳои додагитон донистани англиси, мактаб, чӣ преимущества дора грин карта, чӣ кор бояд кард, чӣ хатогиҳо бояд накунем пеш аз омадан ба Амрико, аз 5 муҳоҷир соҳиби грин картадорое ки зиёда аз 3-4 сол дар Америка зиндагонӣ мекунанд, саволотонан ман метимшона. Насиб боша иншоалло ҳамаатон ба саволҳоятон ҷавоб хоҳед гирифт. Рафтем. This is New York. Ҳусейн, хуш омадӣ. Камакак мехостум дар бораи фаъолияти ту, дар бораи чӣ хета Америка омадагӣ, барои чӣ масалан якчанд саволҳо аз байн пайдо мешаванд. Ман саволҳои доданӣ барои ки подписчикҳо бисёре вақт дар бораи одамои нав омадагӣ, ай соҳаи аҳолии ай прастои одамо гӯем, одамое ки ҳамин прастии смертни меган урусо, ай ҳамон прастои одамо ма як интервю гирифтанем ки дар асос 60% ма тамошо мекардаги бачаҳо муҳоҷирон, оилаҳои муҳоҷир, одамое ки нав омадагиян Америка. Барои ҳамин ман ҳамин рӯз як ташкилӣ кардем ҳамакасаву мехостум як 5-6 нафари шумо як кӯтоҳ карда интервю гирем, як 5 дақиқа. Агар розӣ бошен як дона муаррифӣ мекардем барои подписчикҳо шумо киен, аз куҷо омаден, чанд сол шуд дар Америкаен. Баъд дар вақти суҳбат ман ба шумо якчанд саволи дигар нисбати оила, нисбати кӯдакотон ва нисбати фаъолияте ки шумо дар Америка кардесен якчанд савол дорум. Марҳамат, микрофон дасти шумо, дар гап занем. раҳмат барои даъватон акай Парвиз. мо хеле шодем ки шумо хай бачаҳои тоҷика ҷамъ мекунед, хай бо дигарро дастгирӣ мекунед, раҳҳоро нишон метиҳед. номи мо Ҳусейн, мо аз Тоҷикистон, аз шаҳри Душанбе. мо дар Душанбе фаъолияти мо, касбу кори мо ин духтурӣ буд. ҳамчун духтур мо дар онҷо 10 сол кор мекардем. Анестезиолог дар военный госпитал, дар больницаи Мансуров трансплантология пересадки почки онҷа кор мекардем. шуд ки дар онҷо 1 сол кор кардем. Стажи духтурӣ мо 10 сол аст. ҳаям шуд ки бачаҳо яду рафиқ мо гуфтанд грин карта супорем, биё равем. рӯзи охир буд, гуфтем ин тамом шудагӣ. ҳай гуфтем малиш як банда ба умед гуфтем, рафтем супордем. якум борда буридем? Якум борда буромад грин карта, хай омадем. Чанд сол шуд Америка? 4 сол боза мо дар инҷо чанд фарзанд фаъолият дорем. ана 4 сол боза 3 фарзанд. 3 фарзанд. ҳар сеш аз Тоҷикистон таваллуд шудагин, ягонташ Америкада таваллуд шуд? ҳар сеш Тоҷикистон таваллуд шудагӣ буд. сеюм кӯдакум таваллуд шудагӣ буд, майда буд, оли он вақт буридем да. Молодец. Акума як савол дорум нисбати аввал омадантон. Англиси медонисто ё не? Не, англиси надоштем рости гап. Не шумо, не янга, не бача? Не, ҳеҷ кар. Кӯдакоям намедонистим оли. Баъд пеш аз омадан тарс набуд ки мебини ҷо англиси намедон? Тарс буд. Барои ман гуфтам аввал ман худам тоқа мебиём, баъд шуморо мебиёрам. Лекин ман омадам, баъд я 5 моҳ кӯдакоро овардам да. Лекин ман даёдум ҳаст ба фикр шумо якум омадем, баъд аз чанд рӯз баъд зантон интервю рафтан гузаштан омадан, якҷоя кор мекардем. 10-20 рӯз ва ё рафтан Қазоқистон интервю гузаштан. уже ман гузаштагӣ будум, грин картам уже виза гирифтагӣ будум да. Баъд значит чӣ хел ки шумо фаҳмидастин, шумо аввал грин карта победитель шумо? Победитель ман. Значит шумо рафтен аввал худтон гузаштен омаден Америка, баъд янга мешида да? Посолда чӣ гуфте? Посол гуфт ки мебари оилата, савол дод. Ман гуфтам ки хай агар равам ки маъқул шава Америка, шароит вазъият маъқул ки шуд, мебарам оянда. Агар хай маъқул нашуд, гашта мебиём. ба вай гуфт ки зантон фалон рӯз тагда биё собеседование, ё ки гуфт ки отдельно пуркунед? чӣ хел шуд? Не, ман омадам иҷаё, билет гирифтам, омадам, хай маъқул шуд, хай кор гуфтам. ба зантона чӣ хел собеседование? Ман ҷа бачаҳоя пурсидам, гуфтанд ки агар ҳозир набиёрӣ
баъди 2 сол васайдини магарем кунӣ ва срокиш тамом меша гирин картая сроки гузаштанаш ба мо консул телефон карда апой минимондем бо гашта собеседи нимондем консулда чӣ гуфти гуфти ки ма мебиёрум гуфтум мехоҳам ки ҳозир собеседини гузара якбора баъд ҳамаш ба тариқи телефон шид ба тариқи телефон ям фикри беҳтарин ман барои подписчикҳо гуфтестам ки ҳамхе саволҳо бисёр шудеста мо грин карта буридем якумо биёем ё оилавӣ равем набиёем ҳозир дар ин момент барои коронавирус шуда бисёриҳо мехоҳанд аввал худошон гузаранд границао қирғиз ёки қазоқистон рафта консулства гузашта баъдтар заношона биёранд ина шумо да яке аз намунаҳо масалан ҳусейн худчон аввал омада дуромадагиам баъд ба гуфти худчон ки баъд телефон карда зан шонда дуюм бор собеседния монда зану фарзандотон да филм адел наомаданд рафта виза гирифтану баъд омадан вайона беҳтарин 5 моҳ омаданда иҷа дар ҳамин 3 сол англиси чӣ хел ёд гирифте омадем англиси намедонистем дар компания электрикӣ кор кардем 1 сол бори кор кардем баъд такси буромадан дар кор буд англиси дар кор буд камтар рафта 1-2 моҳ хондем да такси буромаде хай электрикӣ якҷоя кор мекардем ман медонам ки хай масаҷа ҳама гурӯҳ ҳама тоҷико будан азоб накашидем забон дар корам намешуд намехондиам дига тоҷикӣ гап мезадӣ мегаштӣ дар корхона ҳамин хатогӣ набуд ки ту мерафти тоҷико гадӣ кор кардӣ фикрида набуд ки кати американцорам кор кунам англисим нақстар мешавад барои уҷам фикр кунӣ ки раам ки англисим нақс шава я чия надонӣ рафтаам намешава барои ҳамин бо гуфтум тоҷико кади раам ва ё бо як раҳрӯа нишон метиҳанд чӣ кор кардан дар кор ҳозир такси кор клиенто англиси гап занан агар ба филм уже кам ту мефаҳмӣ англиси гап занан бем алол уже дар 10-4 сол свободи мефаҳмӣ хатчун гап мезанӣ курс рафтӣ 2 моҳ курс рафтам кати муҳаммад якҷояш мо курс рафтем 2 моҳа чанд сум додӣ ман 150 суми додум барои курс баъд ман пулакиш рафтум муҳаммадалӣ бепулиш рафт 6 моҳ рафт 1 сол рафт 6 моҳ рафт да ва 6 моҳ бепул дарафт худут пулаки рафт фарқи бепулам мерафт бепулиш вай да ҳар рӯз рафтам дар кор аммо пулакиш баъди кору мерафтум бегониҳо мерафтум мехондум 3 соат бо мерафтум хона мошин ки датаи по буд осон буд да рафтан хондан беҳтарин 3 фарзанд чанд сола 13 сола якумаш баъдаш 10 сола майдакиш ҳозир 6 сола мактаб ҳам омадем мактаб мондем мактаб бепул завтрак метиҳад обед метиҳад мактаб бепул рафтан хондан аввал дар хай забона гудако ки наметонанд камтар мушкилӣ меша ба ваё мегӯянд ки мехоҳе ки иловагӣ даст гиранд ҳамаш бепулай ва переводчи перевод мекунад ино да забона тез меомӯзад мо гуфтем майли давоми ҳамин 5-6 моҳ якум соле ки хонданшон 5-6 моҳ иловагӣ гирифтанд бепул ҳамон мактаб баъди дарсшон меистанд иловагӣ мехонанд тез ёд гирифтан уже свободни гап мезананд ҳозир дар хона кӯдако байни якдигараш англиси забони англисӣ гап мезананд буро аммо просто тоҷикия фаромӯш накунанд гуфта хати мо полни тоҷикӣ гап мезанем исто хай ватанам ки рафтӣ пага оянда ба ҳазр тоҷикиам донанд беҳтарин телевизор ютуб дигар каналҳои масалан тоҷикӣ тамошо мекунанд ё ки не бахши худи кӯдако барои ёд гирифтани забони тоҷикӣ хеле шавқманданд ё ки намехоҳанд мехоҳанд англисӣ ёд гиранд бисёртар ино бисёртар ҳозир англисӣ тамошо мекунанд дарсошон англисӣ ҳамаш англисӣ шидагиай лекин мо худомо бо тоҷикия ёд метиҳем балоита дахонада беҳтарин янга кор мекунанд садик кор мекунанд садикам ба фикр барои кӯдаки майдата нигоҳ мекунанд ҳамун садик мера кӯдакча майдата вақташда садик мерафт ҳамун садик мондем ҳам бачама нигоҳ мекард ҳам садик мерафт баъде ки уже калонта 4 сола ки шуд мо вая мактаб мондем садики мактаб бепулай вақташда ман пулакӣ мондагӣ будум
леки оилаам ки кор ки мекард ва да ҳисоби бепул мондак да. Значит садик мактаб бепул. Бепул, садик мактаб бепул да. Беҳтарин. Мактаб худаш садик дора бепул аст. 15 сол. Беҳтарин. Гуфти стажи кори дорум духтури анестезиолог. 10 сол дорам. Омади Америка. Чӣ бояд такси кор кардест? Нахо фикри кавада набуд ки ман 10 сол духтур будум, ҳамқа 10 соли хондагим барбод мерава. Ҳамин фикр дар чӣ оз бисёро мепурсанда ки бача духтур буди рафти уҷа такси кор мекунӣ. Ҳамин масъала чӣ гуфтани? Фаҳмои беҳтарин савол ака Парвиз, ин савол беҳтарин аст, лекин як мушкили чӣ дора ки агар забона дар асоси беҳтарин надонӣ, тойфла бояд спори экзамен шавад. Агар вая наспорӣ, нагзарӣ, ту духтур ба касби худум, мисол ман кор карда наметавонам, ё худуд мисол дигар соҳаода мумкин сабуктар бошад, лекин на ҳисоби духтурӣ ман пурсидум, гуфтанд тойфл ҳатман забони англиси тойфла экзамен меспорӣ, ана баъд мактабта дипломаи мо қабул намекунанд. Барои ин рафта ё экзамен дар 2 сол мехонӣ, экзамени айсар месупорӣ, ё мактаба пурра айсари нав мехонӣ. Чанд сол вақт мера? 3-4 сол айсари нав мехонӣ да. 3-4 сол хондан дар кор, леки ай сабабе ки хонданаш калонаю ваиш ки бисёрай, оилара нигоҳ кардан дар кор, як одам бояд ҳатман кор куна. Барои мо ки кора вибр кардем, кор кардем, дигар соҳая қабида натонистем. Барои ин ҳозир мешава оянда хоҳӣ кунӣ, ин ҳозир хеле кором сол шуда, агар забона ки бо пурра ки ёд гирифтӣ, метавонӣ экзаменша спорӣ бо ба ин соҳа кор кунӣ мешава. Оянда дар фикр ҳаст, хай бо мебинем. Шин, дар бораи кӯдако гуфти яташ 13 сола духтарчат ба фирм калонӣ. Ки мешавад? Оянда ма кишиданшона гуфтум ки мешавин. Яташ мега ман духтур мешавам, яташ мега ки духтари миёнангӣ, мега ман муаллима мешавам. Мактабда дарс метишим, мега худаш вибр кардесай. Ҳай гуфтум ки ами мисол хаматен, яъне ки кампе нигоҳ кун, корҳои паст, мисол хонарӯ буд, дигар корҳои полшувак нашавен. Мисол барои худашон вибр хондан дар кор, хай мехонанд забонҳошон инӯзи осонай, медонанд забони англисия, ба ҳар ҳол вибр кардестан нахстар да. Фаҳмо Ҳусейн, тарбияи кӯдак. Ту ӯзи падар, модар, як оилаем. Тарбияи фарзанд. Оз бисёре мегӯянд Америка кӯдакош беҳад ахид рафтагиянд, ҳақорат мекунанд, чизе мефурад, ҳаққу ҳуқуқи худшона медонанд кӯдакои Америка. Тарбия шумо чӣ контрол мекунед? Зада нашава вай кӯдака? Не, тарбияра аку я ҳар одам фикри андешаш ҳар хелай. Ки мисол ман тарбияра хекадагим ки ҳаму кӯдака намезанам, ҷанг намекунам, мефаҳмонам ки мисол ҳамин чиз мо мисол ай дигар давлат омадагем, дар мо асосан ихелай, мо мусулмонем, мисол мусулмонӣ дар қоидааш ихелай, ино дигар хекалон шудагиам, фикрҳошон дигар, бояд мо андешаи худ мода бошем. Мисол мефаҳмонам ки мисол ҳамин чиз ҳамин кора куна, вай кора не, вай нигоҳ накуна. Мисол гӯя ки вай берун мегарда, исусу не, хали гап нест. Мисол хоҳаша ётия, додарша ётия, ин кора куна, забона аюдуш набурура, мисол тоҷикӣ гап мезана, қатъи мо тоҷикӣ гап мезана, мо хона телефон мекунем, мисол вай кияй ман намешиносум, мисол хали гап нашава. Вақте ки файрод кардам биёинен амакитай, янгатай, ба ҳазрат тоҷикӣ гап зана, қатъишон ососта мо оянда бо Тоҷикистон мерем, рафту омад меша. Ҳамин мисол тарбия да медурояд, ҳам тарбия мекунем да мефаҳмонӣ. Беҳтарин. Ҳамин ҳаракат кардан дар кӯрая ки кӯдакои тоҷико омадагӣ иҷа ҳеҷ вақт ҳаётшон набуроранд, барое ки ҳақиқатан ҳам Америка ҳамчун давлати озодай, кӯдако бисёри вақт худшона тез гум мекунанд. Ҳам кӯдак, ҳам зан, ҳам мард. Авайда аҳамият додан дар кӯрая беҳад нағз хай худо илон як духтур, ягон муаллима шава ки моям ҳамихе як вақтун расам мо файрод кунем духтарчаею, як интервю дигар духтари шумоям гирем. Плюс
ва минус охирон савол баъд муҳаммад афарид меги қош қавоқ кардаш дар дора плюси Америка омади чӣ дигар гунё шуд зиндагида плюси Америка нав омадагида чия ки мисол давлати Америка дастгирӣ мекуна кору сус боша оиликат кам боша ҳар сол пул метиҳад ҷудо мекуна ки ту азоб накашӣ пули хона тиида мисол ай ҳамун пул мегирӣ пули хонат қимат ай даиҷа хоҳӣ нахоҳӣ мисол яхе ҷода оиликат намераса кӯдакоя хӯрондан дар кор ай ҳисоб давлат ҳамин плюсаш ки ёрдам мекуна баъд мисол тезтар мери ячия мехонӣ ёд мегирӣ азоб намекашида зиндагӣ осонтара як саволи охирон обратно тоҷикистон мери пирша ё не аки саволи вазбин мебошад барое ки ин фикра як сол ду солда фикр карда наметонӣ сеоно тоҷикистон ватана ёд мекунӣ рав мегӣ фақат вале давоми 10 сол ту рафту омад мекунӣ мебинӣ зиндагӣ даиҷа чӣ хелай фарзанду чӣ хел калон шудесан сеоно падару модар дар ҳуҷаи ватана хай ин аку оянда ба маълум мешада акайҷон This is New York. аку дуюм интервюм кати муҳаммад ай рафте муҳаммад кӯтоҳ дар бораи худат гап зан киту читу айҷо омадӣ кӯтоҳ дар бораи худам салому алайкум ба ҳама аввал ранги ҳама грин-карта бозӣ кардем бурд кардем чандум бурда якум бор куҷо кор ман бурд накардам оилам бурд кард забон калта забон калта забонида сарха ма чанд сол пеш я 4 қариб 3.5 сол пеш да 3 сол зиёд 3 сол зиёд душанбеда чӣ кора будӣ душанбеда соҳаи алоқаи мублик соҳаи алоқа кор мекардем мактаб чанд қад дур ай хонатон мактаб ай хона 2 блок айда 5-6 дақиқа кати бачаи ҳусейн якҷоя дар як мактаб мехонед о бале як мактабда мехонем садик аку ҳамун соли аввал омадагӣ як 4-5 моҳ бачаам ҳамун садик рафт садик аз соати 8 то соати 2 айда 2:30 давлатиш вай сола ай 4 сола буд соли мо омадагӣ ай 4 сола мегирифтанд то садик да пулаки аст бепул аз 8 то 2:30 бепул айда агар дополнительно то соати 5 баъзе агар зану шавҳар кор кунанд бо то бегоҳа беста вайш отдельный спордан дар кор ҳамун 2 соат 2:30 соати зиёд шест а так то ҳамун чанд сом ман ӯзи даёд надорам аниқ даёд надорам мо то абета меистода барои ки янга кор мекард не кор намекард мисол ҳамун соати дуда мегирифтем то што янга кор намекунад азоб намекашем худат як худат кор кардан масалан 4 фарзанда хӯронданаш аст пӯшонданаш аст чӣ хел кор медонӣ мактаб бепул садикам то абед мемонӣ бепул азоб накашидӣ не аку азоб меҳнат кардан дар кор ранги мисли ҳама ҷо чӣ хеле кам тоҷикистон дигар давлатҳо куҷо ки меҳнат кардан дар кор ҳамин ҷо ҳам хеле меҳнат мекунем мисол барои одамои оиладор омадан Америка чӣ гуфтанем чӣ хатогия накунам барои омадан Америка нахудуд оиладор 4 фарзанд кати омадӣ паридис масалан фикр ки самолёт да грин-карта бирди Америка омадасти баъд аз 4 сол як касра мепурсад ки муҳаммад ҳамин хатогиро агар намекардӣ нақстар мешид хатогӣ бигем хатогиам не асосӣ бори бисёр овардам да ман ҳасуда масуда лошка ин тарафу тараф ҳамин чизоро ҳамаш ҳамун мисол ҳамин ҷадам харидан мумкин ай да ям маблағи муайян да 60-70 чен перегруз агар мисол перегруз боша мисол аз опити худ монакум ман гуфтесам ки аз чизе ки аз калаи ма гузашт мисол пули зиёдӣ дода оварда мисол багажи бисёра переплатит кардан мисол бо пересадка кати омадан бардоштан 3-4 кӯдак кати 4-5 та чемодан мисол баъд дар инҷа мисол вақте ма такси гирифтем таксиам як мошини калон дар кора мисол микроавтобус венам не микроавтобус дар кора бо ки вай 4-5 та чемодони калон 5-6 нафар одам да мисол намешавад ҳамин хатида суми бисёр додан ҳамон сум ними ҳамон сум да ҳама ҳамон пасуда мисол қошуқу вилкаву чизои даркори ҳамин рӯзғора ҳамҷада мехарида и бача гуфтесте ки
чемодани бисёр набиёрен, тарелкаву лошкаву таваққу риштаву и чизотон дар кор нест, ҳама чиз ҳаминҷода ҳаст. ҳамаш ҳаст, то ҳамин чизо даже ҳаму то бовар намекунед, то зира, то дег, то лошкои тоҷикӣ, то пиёлаву тарелкаву чойник, ҳама чӣ ҳаст. Барои ҳамин оиладор омаданӣ бошен, грин-картакати оиладор дар кор нест, чемоданои калон, лошкаву вилкаву пададиялнику чизои зарури овардан дар кор, мисол ягон намедонам, ягон дорои первоначални ягон мисол аналогин агар бигем ки хе мисол ҳамин дига хати ҳамин чизошам ҳастам инҷа ҳама чизош. як савол бигзор пуле ки ту аз тоҷикистон катид овардия намон, ҳама масалан шароити катиш пул овардан надорад, оиладор ҳаст. масалан ҳаст одаме ки 4000 мебиёра, ҳаст одаме ки 1000, ҳаст одаме ки 500. ҳисоб кун ки агар ту ба $500 меомади оилаво чанд моҳ азоб мекашидӣ, баъд туғри мешид. чанд моҳ азоб мекашидим, чӣ хел бугум 500 оилавида кама ёхе, $500 кади гуфти гапо ки омадан намешавад, бигем ки не мешаваду. маслиҳати ман ки агар ки ҳамун мисол мард бурд кардагӣ бошад лотарея грин карта, мисол 6 моҳ вақт аст, аввал худаш биёяд танҳо биёяд, мисол ҳамун $500 кати ё ки $700-800 ки дорад ҳамун кати, дар 4-5 моҳ вай ҳатман мисол як ҳафта 2 ҳафта соҳиби кор мешавад, кор мекунад, як маблағи муайяна ҷамъ мекунад, хона мегирад, мисол тайёр мекунад, охирон моҳи мондагӣ ҳамун фарзандоша мегирад мебиёрад. маслиҳати ман ҳамин хела омад, агар шароити молиш набошад ки мисол катиш 4-5 ҳазор оварданда, маслиҳат ҳамин хела ки ҳамун $500 ё $1000 худаш мегирад, танҳо мебиёяд, кор мекунад, хай 4-5 моҳ ҳатман ки кор кард, меҳнат кард, вай соҳиби як маблағи муайян мешавад, раҳу рӯша ёд мегирад, осонтар мешавад, баъд оилаша мебиёрад дар охирон моҳ. беҳтарин. ҳамин фикре ки ман пешам видеода гуфтагӣ будум, бародарое ки оилавӣ буридагиен, аввал ҳатман мардинатон биёяд. агар мардак буридагӣ бошад, не оказывается меша, барое ки акаи Саидраҳмон гуфтагӣ як акамон аст, ва оилашон буридагӣ будан, оилашон наомадану мардина худашон омадан, баъд неки ба ҳисобе ки бояд шумо ҳардутон дуроен, виза гирен, баъд яктатон метавонед, барое ки виза кишид ва шарт нест имина одами буридагӣ. пеши просто ман шумо исправит кунам, манам фикр мекардам ранги шумо, лекин оказывается мешад, ҳам виза ки гирифтен, оила даромаден, интервю визатона ки гирифтен, метавонен ҳам мардина дуроя, ҳам зан, кадом метавонед ки мақсад оилада шустриен, ҳама одам бояд биёя, инҷа як қоматша рост куна, роҳу ришташа ёба. ин видеои ман пештарам дан буд, насиб боша моҳои майда бо ман отдельно дар бораи апл кардани грин карта як видео мекунем, мемонуму ҳама нозукиёи омадани ҳар як муҳоҷира шумо отдельно карда мефаҳмонем. саволи асосие ки ҳама дама метумия, фарзандо англиси шумо омаден намедонистен? Не, англиси умуман фарзандоям намедонистан? янга не, ҳичка намедонист? ҳичка англиси натарсиде ки мо мебем ҳамин ватани бегона? ягон фикр набуд? не, фикр ҳаст, бефикр намеша, фикр ҳаст ки мисол мерем, не ки хай ҳамин чиза тайёр будем, дамо мисол ки мисол хеле фаҳмонам ман, хеле фантазиёй набуд ки тамом ҳозир унҷа мерем, ҳама чи осонакай тайёр мондагиаю, тамом мо мисол камтар чӣ ёд гирифти хай? англиси, забони англиси. Ба фикрам шумо омадем якум электрикӣ сар кардем. Бале. Ҳамхи аст? Забони англиси якум 4-5 моҳ вақти омадан дарав небуд, баъд аз омадан баъди мумкин ки як 6-7 моҳ буд, ман да ёд надорам ҳозир, як 4-5 моҳ курс рафтагием. Курс? Ҳусейн гуфт ки курси шумо бепул буд? Бале, курс ҳатмӣ буд, бояд мерафтем. Ман да ёдам аз рӯи ҷумъа ҷавоб мегирифтим, мерафти курс. Фоида дод? Хай фоида дод, мисол камтар, мисол гуфти гапо ки дар хона ман забони тоҷикӣ гап мезанем, барое ки фарзандо фаромӯш накунанд забони тоҷикӣ, барое ки забони англиси вай уже озодона суҳбат мекунанд, мисол англиси гап мезананд, мехонанд, менависанд, барое вай мисол дар 2-3 sol вай тез омӯхтанд, кӯдако тез меомӯзанд. забони русиям ҳамихе мисол, не ки дар хона мо тоҷикӣ гап мезанем, барое ки вай фаромӯш мекунанд, мисол тоҷикӣ агар гап назанем, мисол забони модаришона фаромӯш мекунанд. Тамом, бо чӣ савол? ҳукумат маслиҳат дода буданд ки дар хона англиси суҳбат не, барои мо ёд гирифтам, мисол барои ман ки вай медонанд, вай кати нағз ёд мегирӣ, не ки яку бо фикри ман ҳамин ки ман тоҷикӣ гап мезанем, барое ки мо ёд мегирему.
охирон савол. Ту системаи IT-да кор мекарди Вавилонда. Ҳамаи мо медонем ки Вавилон, Мегафон, Тисел ойликошон зур, маошошон зур. Омадагӣ пушаймон нести? Омадагим не. Агар дар Тоҷикистон ҳар моҳ туда $1,500 ойлик медодан, меомади Америка? Фикри омадани Америка мекарди? Фикри омадан ҳамон вақт ҳамиш набуд. Фикр набуд ҳамон вақте ки омадем ҳамон вақт набуд. Хаяку ҳамин лотарея ки мисол пур кардем шӯхӣ ба шӯхӣ. Омадем зана гуфт ки вазмур нарай ма мерам кишед. Омадем да. Не гап нест. Раҳмат калом Муҳаммад. Саломат микрофон аку передават мекунем як калонсол ака монда акай Равшан. Акой Равшан, салом алейкум. Салом алейкум. Шумо ҳам повурмоба Ҳозир ашуд. ҳам мода устод шиде озӣ. Бисёри саволое ки ман шумо доз метиём аз муҳоҷирое ки дар Россияян, аз муҳоҷирое ки дар Тоҷикистонан ва одамое ки мехоҳанд Тоҷикистон биёянд. Саволи номер 1. Биёед аввал кӯтоҳ шумо дар бораи худатон гӯед. Номатона чанд сол шуд омадагӣ, чанд фарзанд кати омадетон, грин карта ё ки не грин карта. Ҳамина гӯед, баъд ман саволума сар мекунам. Номи ман Равшан. Мо аз Душанбе омадем. Ду писарам занам қати оилаи омадем. 4 кас. 4 кас. Мо грин карта буридем омадем. Кӯдакотон омадагишон чанд сол буданд? Кӯдако омадагишон ба 16-19 буданд, ами хеле буданд. Хуб. Ҳозир коркар шудед? Ман худам коркар шудам. Занамам коркар шудааст. Писари дуюмгим хондеста мактаб. Мактаби миёна буд. Калонгетон гуфтед коллеҷ барафт? Не, калони ман ҳозир писари калони ман коллеҷа маъқул нашуд. Чунки омада бачи калон переходной возраст сразу англиси ва вазмини кард. Азоб кашид. Азоб кашид. Акнуз дили нияташ чи? Дили нияташ ҳозир рафта устуги машин. Устуги машин ёд гирифт созаст кора. Маъқул мекор худаш ба? Худашон маъқул. Шумо ба чи? Хайва кор машин вай охир якум вай инҷа ки бе ремонти машин вай намеша охир. Кораш беҳтарин. Кори бе худаш ба маъқул. Ман маҷбур карда наметавонам ки вай ин кора кун, ин кора кун. Вай худаш маъқул шуд ҳамин корро ҳозир часпид. ҳозир анаку вай ба ҳозир ёд гирифтеста. Шумо худатон такси? Ман худам электрокомпания кор мекунам. Такси гузаштани ман кун. Барои чи? Кори вай ман шумо гуфтед ки 2 сол электромонтаж будед. Электромотор ремонтш ба кор карсодам, тоза кор карсодам. Не, ман ҳозир 45 медорам. 42 будам да? 42. 41-42. 41-42. Ҳамин гапе ки сину сол кати англисия ёд намегирӣ рост ё дуруғ? Не, одамое ки ҳастанд ки ман мактаб 1 сол мактаб хондам, аз ман калон одамоям буданд. Занакои калонам буд аз ман, син соли калон. Се равно як разговор не камака ёд гирифта меша. Акун ин хеле ки аму аз сар кор мерам, аз кор меберем, медавем мактаб. Аз мактаб хона меберем, хуб мерем бо сар бо кор. Шита дарс кардан вақт нест. Расходу калон. Ман гем куҷо кор кард? зани ман хаматент мегӯн иҷаба кампир мусофедоба нигоҳ мекунам. Пажилои одамо ба нигоҳ мекунам. Нигоҳ мекунам. Акун савол. Ҳозир англиситон нест? Нест. Плани такси гузаштан. Наметарсед ки клиент англиси гап бизанад чӣ мегӯяд? Хай ман клиент саволи мушкил намедодагист. Окей, адонем шуд гед. Шуда хай ҳозир главна он клиент безопасно равад агар. Главна ҳамин аст. Аки Равшан, будакотон калон. Тарбия. Якташ 19, якташ 17. Не, ҳозир ино калон шудаги. Якташ 18, ҳозир 18 иниш 20. Гап гардонӣ мекунад? Не. Айсоби чи? Айсобе ки омадагишон ба калон буданд? Не, омадагишон ба мактаб рафтанд, бисёр ё рафиқ бисёр вай кардам, бо яке вай шуд ки хона мерам, инҷа маъқул нашуд гуфтаги гапам шуд, бо осираро инҷа омӯхта шуда маъқул шуд. Маъқул шуд мо. Шумо мемонед анҷо ё меред? Ман ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. Падару модар? Модарам ҳастанд, акаи додарам ҳастанд, падарам гузаштаган. Анҷошон ҷамъ шавад. Ҳамқа гап ман ҳамқа савол доштам ки боз як саволи важне аз ёдам биромад.
подписчикое ки сину солшон аз 40 боло савол метиҳанд ки парвиз мо 45 ба мо 55 ба мо 60 ба кор ёфтан метонем ҳам зан ҳам мард шумо чӣ гуфтанин англиси надонан агар англиси надонанам инҷа бисёр кас ҳамон кампиру мусафедо нигоҳ мекунад ихел одамо ба ихел возраст фарқаш не яъне ки 50 солаям 60 шумо 50 солаям шиноси ман 60 гузаштагӣ 64 зан шавар кор мекунад хаматенди ин 12 соати кор мекунам беҳтарин ҳамқа савол аки равшан раҳмат калом алқоточуна дидом биад ба маза оли бо мечашем бо адельна гап мезанем раҳмат калом раҳмат ин ташкили пултай қариб суро дошаве и баъду видеои пештараи мадам буд пеш омад электрики кор мекард ози биромад такси ай такси чанд кашид кор кард такси такси як чанд қа кор кардем 6 моҳ такси кор кард ози дайнабойшики да гузашт рак ба наздики тоҷикистон рафтагӣ буд тӯй кард зан гирӣ вақти документашам кардеса документои зантам сар карди бафикрам сар кардум ҳамаку споридем пиш дад мекунем да где-то 8 моҳ мегандум неки зиёдтар мекаша агон мумкин як ним сол шава ним сол мумкин максимум то 2 сола насиб боша меши каймери актизик намеши янга ҳаҷиқ бешем чикун мекунӣ як 3 моҳ пас раким бо худо хоҳад нав 3 моҳ шид омадагима ё я 3 моҳ дига истам мерам англиси 0 англиси медиум ҳаст камака мондем та англиси курсро хон кати зокир накардем вай мара нагуфт ман худам саркади то не он хапдам вай рафт документоша спорид вай кардам вақт як қариши то ҳамеша ёдам баъд хай ҳамон чӣ ёд нагирифте у меня лучше чем у него ҳамин практикаи кори дар ҷо баси ёд гирифти англиси ки масалан оз ма бачаҳоя баъзе школа буд калимаҳо знакомӣ просто хеле соединять правильно вай кардан оста якчи пайдо шудистаи да ман ягон ҷо нахондам ичи накардам ҳамин як гап мегум пеши гапуш зад Нью-Йорка мегум балки дар асос дар Нью-Йоркум Нью-Йоркда ёд намегирӣ Нью-Йоркда англиси ёд гирифтан қиндай ҷои кори агар англисидон общество англиси боша агар барои кор кунем базови англиски масалан фақат калимаҳоя донем кифояй як кислат нағзоран американто ки ҳамун калимаҳотона то ки як дек даҳам калимаҳоро мепартое ҷамъ мекунад мегирад ҷамъ мекунад калимаша ҷумлаша месозаю шумо да ҷавоб метиҳад бо агар ки нафаҳмем ин одамгаришона бинем да агар шумо фаҳма ки шумо нафаҳмидестен имо када тарзи осони англиси карти шумо да фаҳмонда метиҳад барои ҳамин бародаро интервюи кадагӣ ма тамом шид казда маъқул лайка зеркунем ягон савол агар дар миён бошад дар оянда видеои ман дар таги ҳамин видео метавонем комментария монем ман ҳама комментариётона ҳаракат кардистам барои хондан ва ҷавоб додан саволое ки шумо мехоҳед аз ҳамин бачаҳои иммигрантое ки омадагиан ҳаминҷа тариқи грин карта ҳаминҷа да ҷобаҷо шудагӣ ҳамин зиндагишона пеш бурдистанд шумо мехоҳед кадом саволои шуморо ҷавоб диҳанд ҳатман дар таги ҳамин комментария ҷавоб диҳед нависен саволотона ман умедворам ки ҳаминоам яке аз подписчикои мананд даромада саволои шуморо хонда ҷавоб гардонда метиҳанд нависен ҳусейн ҳамихел савол дорем муҳаммад али ҳамихел савол дорем акай равшан ҳамихел савол суроб чӣ савол ё ин ки акай парвиз ё парвиз чӣ савол шумо дорем нависен ҳатман ё муҳаммад ё равшан ака ё ки суроб даромада шумода ҷавоб мегардонанд оз якмо шашлик авқотомон тайёр шид ба мо раҳмати калон ба шумо асосан ба бачаҳо раҳмат ки вақтошон одилият кардан омадан ҳаминҷа шитем дидор ғанимат ҳақорат накунем ба ҳурмат гап задум ба ҳурмат ҷавоб диҳем аллоҳ ҳамаи моро
камаро анора овардем аз қавлу ҳамвадаи худ барнагардем нозанини камаро ҷонта гардем дар ошиқи ягон бор бад накардем сӯи камаро ошиқона меравам бесуроғабу бенишона меравам раҳора дилам беқарор аст лабаш мисли ранги анор аст лего бо ҳам сӯи дараи камаро tu камаро ҳай камаро анора биё ту ки дилта доди ва моти беди зиндагонита карди мушкил бо қалби шикаста дар камаро